Алейкум, тамошобинони азизу гиромӣ қадри канали Раҳим Продакшн. Ҳама ҷода шоу шуд, гуфтан Хазбик Абдурозиқ разбору зубор бой ташкил кардан. Мардум билетҳои крупный крупный харидан, расход зиёд кардан, Дубай рафтан, Абудаби рафтан, Россия рафтан, дигар ҷо рафтан. Э мардум, ина ду та Абдурозиқша дар дили Тоҷикистон. Ина инами ду кас аҳсос намегирад, иш медора дар комментария, иша менависа, иш медора, иша менависа. Барои ҳамин мо тасмим гирифтем, акай Раҳим гуфт, ҳамин разборо хотима шава, ба мушти як ба як не, чисто по-братски, по-мужской меган. Даст хокунак шоу мекунем, касе бирид, ҳаму мужик, касе бойда чумо. Давай. Аввал ҳоз бес пеш пеш, дӯстони азиз, ногуфта намонад, пеш аз сар кардани мусобиқа дасти ба даст кунед, хокунак накунед, дасти ба даст монед. Даст ба даст. Қурбонҷон ҳоз бо мега, якбори ҳар душхичона муаррифӣ кунанд, чанд соланд. Ман мехоҳам касае қайта хок накунам. Майли, майли. Дидед, дӯстони, дидед, дӯстони? Гуфти устод Ҷамшеди Ҳалим ки мега ку қати устод мебро, қати устод мебро, приёмои скрепия. Хали мебурам, мевардум, хош кунам. Гӯш кунед, якум муаррифишон кунед, дар вазми чанд кило? Марҳамат, аз тарафи дасти рост мешавад, аз ин тараф, аз тарафи дасти рости ман бародар бо тахаллуси Ҳоталӣ, акай Фахриддинҷон, вазни ва акай Фахриддинҷон бо вазни, ман нодуруст намегӯям да, акаҷон, ман вазн кашидем ку, бо вазни 15 кило аз тарафи дасти рости ман дар вазни хича кудиш карда. Ана, акай Фахриддинҷон, як бор бихезен, қади қомати шуморо Қади мардум қомат. дар инҷа бинанд. Не, як бор бихезен, бинанд ки муаррифӣ кардани. Вазни А. 15 кило. Ана. 1 метру 2 сантиметр, 1 метр 2 сантиметр, 15 кило вазн. Ана, аз марҳамат, акаҷон, чемпион. Ина, ина, ина мускулаша нигоҳ кун, акаҷон, мускула. Ана ҳамин хел, акай Фахриддин. Ина, ина нигоҳ кун, бедору ай, бедору, бедору. Ака, тамом, тамом, тамом. Ана мегзарем. Аз тарафи дасти чапи ман Чилла, Чилла Васвос бо тахаллуси Чилла, Чилла Васвос бо тахаллуси Чилла, аз тарафи дасти чапи ман аз Кангр. Се. Бо тахаллуси Чила ай Кангр, Чила, Чила ангуштак. Бе, я дақиқа, е ака, сарши, бе, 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 там, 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 ши, биши, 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 а бача келас ки о иҷа биши, ай зури бефоида миёна шикаст, ки ту бипарӣ. Е туба, мардаки ҳунарта нишон те, даста мара, даста биё. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, кадом даст Оре удобӣ? Ку чанд сола я мегуфт. Синни солаш муҳим нест, вазнша нагуфтем, як табака ҳамин ровно, як табака бисёр неста. Шурӯъ конкрет набқапен, рафтем, серьёзно, ки мезана, даста хушрӯ куни, даста хушрӯ мон, ҳар ду пеш бишине, там пеш бишин, Ҳотали, анам хел хушрӯ бишине. Не, рост кине, намеша, оли бес, рост кине, рост кине, хушрӯ, оли бе, оли бе, оли бе, оли бе, рост кун, оли бес, ҳада нашен, як, ду, се. Я бура. Бе, оли бе, истодан ира. Найсо. Не, аму хеле зур. Ало, хеле рад чила. Давай, давай, давай. Ба дасти чапа бес, ба дасти чап, Бо, ба ба дасти дасти чап. чап. Сашам кур. Охи номард. Сашам кур. Анам якла. Дасти чап, рафтем, дасти чап. Ака, рафтем, давай. Ҳотали, зур, зур, зурай, рафтем, зур, зурай. Уҷара сар. Як, ду, се. Рафте. Ака хом накарда ди ёшиё. Рафтем, хушрӯ бихапен, айсар, айсар, ҳуй, теуҷара сарте, рафтем, айсар, даст кан. Сарте. Даст кан. Сарте. Рост мега, нақал. Даст шава бичасполу. Давай, рафтем. Не, серьёзно ку, рафтем, чанд кас, оли бес, як, ду, як, ду, се, рафт. Вай, мо куни даста, куни даста мон, Ҳотали, куни даста мон, як, ду, се, рафте. Манам яло қасам даст. Ҳаруми, ҳаруми. Ин дасташи қахес ту қатиқ. Ба дасти чапан зур зура як бор ба дасти майли, охи корам накунам, дасти чапани се бор шикастагия чилара. Охи даст вахес ту поли дадри. Рафте, кунои даст. Даст даст. Зад, зад, зур зура ғолиба муайян кард. Эй, ту не ки кунурда ҳаромбоз буда. Хотали, як бори дига рафтем, дасти роста қати Амира кучикалай рафтем. Хотири мухлисое ки тамошо кардисан, як бори дига рафтем, рафтем. Рафтем, бихе, рафтем, рафтем, як, ду, се. Э, бача, ту чӣ хел ҷанговаре? Исбе ку, исбе, ай, исбе ку. Ина рафтем, як, ду, се, рафтем. Дидел, охир бой дод. Муаррифӣ ки, бихезони, муаррифӣ ки, шоҳ ҷоизаша метем, шоҳ ҷоиза байнда бест, бихе. Агар ки ина, дӯстони азиз, розӣ бошен, мухлисои азиз, розӣ бошен, тасмим мегирем ки дар зал, дар ягон ҷо баремш, як чизи интересный барои шумо аз ширкати Сомонаи Раим Продакшн ба Хоталиҷон. Бародари азиз, ина чӣ хеле ки шумо як муаррифӣ кардем, чила ака Хотали инеҷада чиста прямой қати шумо муҳориба кардан бо номи ака Фахриддинҷон бо тахаллуси Хотали Чила, бо тахаллуси Чила. Ҷои аввал насиби акаи Фахриддинҷон. Э, ана сазовори ҷои аввал зарин як GoPro подарка ва акаҷон, сазовори ҷои дуюм як алюмини подарка ба чила шикастаги свака хайҷ гам не рӯзаи. Ина, дӯстони азиз, чила, чила, айбои розӣ ҳастӣ ё не? Айбои розӣ ҳастӣ ё не? Айбой, айбой. Пола даст савар доштем, чун ман хоб мекардам. Рингда ташкил кунем, мекунӣ? Бале. Гӯштин пуштин мегирӣ, аниқ? Бокс мекунам. Бокс мекунӣ. Ту чӣ, Отали? Ман, ака, ягон кор карда нестам, тилора мехӯрам, хоб. Агар шумо фикртонро дар комментария бинависен, барнома 1000 лайк бигира, ман бо шуно ташкил мекунем. Розӣ, Ҳоталиҷон? Алло, чӣ гуфте? Ман розӣ нестам, ман розӣ нестам. Чӣ бояд каса ман ташкил кардам, ҷоиза додӣ ман, але мана пул бапта ягаде. Қади хел нагирам, иншоалло. И устод гуфтам, хоб мекунем ку. Биё, рафтем, биё. Рафтем. Мардаки наки баяк чили. Баяк чили қати занак мегирам, брат. Мардаки. Э, ами ҷоиза набули. Дасти мардаки. Ҷоиза набули. Э, не, ман намеҷунбам, не. Ина пада ҳавои ку. Рафтем, як. Анам хел, анам хел, як. Ина бия, бо нигоҳ кун. Ду даста қади. Бия, ман биқапам та. Рафтем, як, ду, се, рафтем. Вай, зири худаш бурда. Э, э, э. Ҳаромби. Я бор бе. Е, даха пучи гирифта учалиша. Бесно, бесно.